Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинон, ба ҳама бародаро, ҳама каса як бори хуш омадем ба канали мо. Дар навори имрӯза бародаро 14 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои аҷоиб бо нархҳои дастрас. Фақат навора то охира тамошо кун, лайк гузори бародар фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Имо WhatsApp ҳастай. Ба тариқи имо WhatsApp ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. Раҳмат барои дастгиротон бародаро, барои лайкотон, барои пателитса каданотон. Зинда ва сарбаланд бошед. Фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо бошад мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. Курси имрӯза дар рӯи экрани шумо мебурояд бародаро ва мо бошад навори имрӯзаро сар мекунем. Ҳама каса рафтем. Daiwo Nexika соли барориш 1995 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати беҳтарин мега қарор дорад. Nexika германския ҳолаташ хуб аст, срош насум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро қарор дорад дар ноҳияи Қубодиён ва нархша боша гуфтаста 13000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 87000 рубл. Харидори аниқ боша гуфта марамат занг занем биёин айпеш бо муомила дора савдо мекунемша. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Hyundai Starex соли барориш 1999 объем мотор бошад DV5 кузови минивен сӯзишворӣ бошад дизел бародаро коробкаш механика мошин гуфта ягон расход надора, фақат мешини ҳайш мекунӣ срош насум дар кӯраи фурӯхта мешавад. Мошин айни ҳол бародаро дар шаҳри Ҳисор қарор дорад ва нархша боша гуфтаста 35000 сомон ки бо рубли ҳозира ҳисоб кунем 235000 рубл мешавад. Харидор аниқ боша гуфта биёин айпеш бо муомила дора маслиҳат мекунем дар бораи нархаш. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Ford Focus соли барориш 2003 имсол мотор 1.6 литр сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб, кондитсионераш кор мекунад, як камбуди хурд дора гуфта дар қафош пусидагӣ дорад. Тамом, дигар айб нест. Мошин 100% фақат бензина мерезӣ ҳайш мекунӣ. Мошин бародаро дар Подмосква қарор дорад. Город Озер срош насум дар кӯраи фурӯхта мешавад. нархша боша гуфтаста 160000 рубл. харидори аниқ боша гуфта биёин айпеш муомила дора бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай ба Nexika ё Lada Priora. вариантҳо боша гуфта марҳамат биёин занг бизанем, пешниҳод кунед. дар ҳамин рақаму WhatsApp ҳастай, марҳамат бародаро муроҷиат кунед. Audi A100 соли барориш 1994 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошина гуфта моторош об гузарондагиай ҳуҷҷатош тамом шудагиай срош насум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтаста 8000 сомон ки бо рубли ҳозира гардонем 53000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занен. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали моро дастгирӣ кунед бародаро. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши шумо мекунем. Nissan Sefiro соли барориш 1996 мотор 2.0 литр сӯзишворӣ боша газа бензин коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. гуфта нав мотори навш задагем камбуди надора. мошин дар ноҳияи Ёвон бародаро айни ҳол қарор дорад. срош насум дар кӯраи ва нархша боша гуфтаста 18000 сомон ки бо рубли ҳозира гардонем 121000 рубл мешавад бародаро. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занен. дар ҳамин рақаму WhatsApp имо ҳаста гуфта биёин бо айпеш маслиҳат мекунем, савдо мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо марҳамат занг занед. Daiwo Leganze соли барориш 1999 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ боша бензин коробкаш механика мошин ҳамаш 100% мега бензина мерезӣ медава мерава ҳуҷҷатош бучидагиай срош насум дар кӯраи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат ва нархша боша гуфтаста бародаро 14000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 94000 рубл мешавад. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занем. мошин овқатира меравад бародаро. ош мақсад шӯхӣ буд, мақсад ҷиддӣ нагирен ва барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи бародар дарёфт кунед.
Toyota Caldina соли барориш 1997 кузуфи универсал мотори 8 литр сӯзишворӣ бошад бензин коробкаш автомат мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештара бародарон нависондагӣ нестаи соҳибиш мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтесаи 27 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 181 000 рубл харидор аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед биёед айпеш муомила дорад барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1997 мотор 1.6 литр кузуфи хэтчбек сӯзишворӣ бошад газа бензин коробкаш механика мошина гуфтаи моторш 1.6 простоя соат борин кор мекунад мотор аккумуляторш навай кузуфш тенҷай нозадай фавран фурӯхта мешавад мошина айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтесаи 20 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 134 000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед нархи охирша дига айда арзон намешавад фақат харидорои аниқ занг занен барои нарха паст кардан занг назанед марҳамат шумо бародаро агар ҳамин мошина харидорӣ кардан мехоҳед ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Leganze соли барориш 1997 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ бошад бензин газ коробкаш механика мошина гуфтаи газу бензинш кор мекунад мотор коробка хадавоиш 100% қатъи рулавоиш балоно кузуф аккумулятор ҳамаш созай ҳуҷҷат 7 моҳи дига дорад фавран фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтесаи 8500 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 57 000 рубл мешавад харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед нархи охиршай як сум арзон намешавад фақат харидорои аниқ занг занед барои маълумоти иловагӣ бародаром рақамҳои соҳиби мошин марҳамат дар рӯи экрани шумо Mazda 6 соли барориш 2002 мотор 1.8 литр сӯзишворӣ бошад бензин газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад маълумоти иловагира нависондагӣ нест айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтестай 34 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 228 000 рубл бародаро харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед арзон мешавад варианти алиширам ҳастай вариантҳо бошад пешниҳод кунед барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ВАЗ 21099 соли барориш 2003 мотор 1.5 литр сӯзишворӣ бошад бензин газ коробкаш механика мошинча дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш мотор коробкаш 100% ҳуҷҷатҳои солонаш буд шудагай мотор инжектор срочно сум дар курай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесаи 9500 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 63 000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед бо савдо мешавад арзонам мекунем шав барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Vectra A соли барориш 1995 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад бензин газай коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мега соҳибаш фавран фурӯхта мешавад маълумоти бештар нависондагӣ нест айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтесаи соҳибаш 24 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 161 000 рубл харидори аниқ бошад гуфтаи марҳамат занг занед бо арзона мекунем шав варианти алиширам дорем вариантҳо бошад гуфтаи марҳамат пешниҳод кунед барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед бародаро ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nextica соли барориш 1996 мотор 1.6 литр сӯзишворӣ бошад газ бензин коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад краскаш 100% навай мотор 100% балоно 80% варид надорад чашкиёш кафидагӣ нестай срочно сум дар кора печгаш кумур алова гуфтай фурӯхта мешавад айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад бародаро ва нархша бошад гуфтесаи 14 000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 94 000 рубл харидори аниқ бошад гуфтай марҳамат занг занед барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1996 мотор 1.6 литр кузуфи хэтчбек сӯзишворӣ бошад бензин газ коробкаш механика мошин дар ҳолати хуб қарор дорад ҳуҷҷатҳои солона тонировкаш буд шудагай ягон дард надорад дига мошин срочно фурӯхта мешавад
мошина ин ҳол бародаро дар шаҳри ваҳдат қарор дорад ва нархша боша гуфтеса 33000 сомон ки бо рубли ҳозира мешавад 221000 рубл. Хердор яъне боша гуфтани марҳамат занг занед боз ҳавдон мешавад. барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, мисли ҳар вақта дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда ва сарбаланд бошен. фикротонро ҳатман дар зери видео нависен. бародаро дастгириро фаромӯш накунед. мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷои бошен худтонро эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. то навори оянда хайр.